Ассалом духтарако созай назайн саломатиё хубай бале духтаро боз ҳам заракиц омадагем барои ид боз ҳам аксияи калон доранд марҳамат успет кунен беҳтарин либосакҳои хушрӯи кӯдаконара арзон кардагианд ки ҳамаш қариб бори туркию бори гуанҷӯай мана марҳамат биёен назди кафеи сумандаяй заракиц рақамашона мемонам страничкашона отметить мекунам боварӣ дорам ки маъқултон меша аллакай бори чандум шид ки ман ин нуқтаи савдоро тавсия додастам духтарако омада харид кардан бисёр ҳам розӣ шидан навистан барое ки нархҳошон ҳам дастрасай ҳам беҳад буракҳои хушрӯ бисёр доранд ира бинен духтаро ҳо новинкаҳои хушрӯ қаборои фасоноварҷане мана марҳамат метавонен омада аз наздик бохтон тамошо кунен пойафзолҳои фасон игрушка либос чизе дар корайтона ҳам духтарона ҳам писарона аз заракиц метавонен омада бо нархҳои дастрас харидорӣ кунен ира бинен духтарако чихе двойкои фасон омадай дар заракиц марҳамат хостум навор гиримтона рубашка дора анамхе бруки ҷинсаки фасон дора духтаро аҷоиб хушрӯ духчам моделшам беҳтаринай ина метавонен идона барои фарзандотон харидорӣ кунен 200 сомонай бо арзон меша ин нарх дар ягон ҷо нестай ина дига цветчай бинен охи чихе хушрӯ размерошон ҳамаш ҳаст размеракҳои фасон дора то синфҳои дыра меша сера мешаванд то сера размер ҳастай ира бинен чихе хушрӯай духтаро бовар кунен аҷоибот 200 сомон бо арзон меша ана ин намудош боша сертификат 230 сомонай 30% аксияя ида 30% аксияя саду чанд мешавада аксия каси марҳамат бовар кунен ку аксияҳои беҳтарин доранд ин моделша бобинен ия маму 230 аксия кати бо ясад чанд меша хулас духтарако заракиц биёен буракҳои фасон бисёри бад овардагианд борои навшона интизор буден марҳамат гарчанде дерам шуда боша овардан инами кае ки гӯен дарава как доставкатон мекунанд рӯ барои кафе сумандаян заракиц сари раҳдан ба осонӣ меёбен шуна духтаракҳои хушрӯ аз аксия қафон намонен заракицда нигоҳ кунен 250 сомон аст партивкая бура қафошам нишонтиен двойкачай беҳад хушрӯ и брукша бинен охи турецки оригинала ина 250 сомон буд аксия эълон кардагиан 140 сомон духтаро размерошон бо калонаки фасонай то подростковира мешава марҳамат каседа дар корай успет кунен заказ кунен доставкатон мекунанд марҳамат рӯ ба рӯи кафеи суманай заракиц ана нигоҳ кунен инаи моделам хушрӯ бинен ай чонта цветш астай брукош катиян ина марҳамат брукошона бинен аҷоиб хичам фасон ира расветкаша бинен сиёҳуш астай анаи фасона ҳозир нишон додам ку 140 сомонай марҳамат духтарако заракиц биёен иҷада модел бисёрай инами спартивкакое ки дидестен ку ина ҳамаи ҳамира ҳозир аксияи калон эълон кардагиан 140 сомони тоза туркӣ марҳамат рӯ барои кафеи сумандаяй заракиц рақамошон ҳаст дар рӯи экран омада ки натонен бинависен доставкатон мекунанд баъд иҷада медонен ин хеле двойкачаҳоям ҳаст ёям ҳамин нархая инаи двойкаҳорам бовар кунен ку хеле нарх ягон ҷода нест мана турецки бошаву ҳам хеле нарх битиян беҳтарин имкониятае ки омада аз заракиц харидорӣ кунен 140 сомон ҳамагӣ иҷада оз бо инаи дигар намудошам ҳаст инами ҳам 140 сомоная инаи моделам ҳаст инаира бинен духтаро бори нав борои новинка инаи бо 110 сомонай ира оз ҷудогона бо ман нишон метавонам цветошкати охи хушрӯгӣ ира бинен духтаро двойкачаи аҷоибот нигоҳ кунен брукаки ҷинсаш катияй 240 сомонай аксия кати 180 сомонай заракицда марҳамат ини цветошам ҳастай размер то синфи 2 сера ҳастай баъдан аи намуд тройкара бинен юбкаш катияй пиджак дора кофта дора бинен чихе хушрӯ ира чанд кардагиен урам арзон кардагиан баъдан аи ира нигоҳ куненда ин моделака биненда 288 сомонай аксия кати 190 сомон аксия кати 190 сомон марҳамат духтарако тройкара бинен фасониша ягон ҷода ин нарх нестай леки аз заракиц шумо метавонед ки бо нархҳои дастрас анамхе двойка ва тройкара харидорӣ кунен инаи тройка чанд сомай инаи тройка шляпаш катияй духтарако бори туркӣ ҳамаями борои заракиц турецки оригиналай духтаро 30% аксия рафтаестай бисёри чизошонда ина марҳамат инаи двойкачара бинен 150 сомонай аксия кати чанд сомай афта ближеша бинен
120 сомон брижаша бинен охи чӣ хушрӯбай хулоса ина двойка диден духтару брижошкати аҷоиб хушрӯбру коша бинен чӣ клёши фасона инам хеле двойко бисёриё мекован неки нестай ина заракитста тамоми рангош тамоми моделош ҳастай баъдане хеле киртачиҳои дароза кайку хе туника барин аз ино ҳастай ино акция рафтестай 80 сумӣ кардагена ина 110 сумай 80 сомонӣ кардаган марҳамат омада аз заракиц харидорӣ кунен духтаро омада натонен бинависен дарава как шумода доставка мекунанд ира бинен куртачиҳои фасон двойкачиҳои хушрум бисёрай ногуфтанӣ назди кафеи сумандаян тамошобино сари раҳда заракиц фасони киртачара диден духтарако ина марҳамат заракиц да акция рафтестай расветка дора размер дора ҳамқа расветка бисёр дора нархошон 90 сомоне бовар мекунен турецки оригинал 90 сомон ана баъд ина хеле двойкачиҳо ҳастай 230 сомон акция кати 100 чанд меғалтада ибо шляпа дора диден духтаро ина марҳамат касседа дар кораи духтаро интихоб кунен ина 200 сум 140 сум ҳамаи ҳамин чизо акция кати арзон шидагиай марҳамат турецкиҳои оригинал ина тройка бо цветш диден духтаро рақамашон ҳаст дар рӯи экран ҳатман аз акция истифода бурда харидорӣ кунен духтаро ки тамом нашава каня бурак вайшанчон 350 сум чанд сум мекунен акция кати 260-270 сомонем тройкара бинен хушрӯгиша духтаро 300 ина 50 сомона марҳамат заракиц назди кафеи суман даян сари раҳ даян ба осонӣ пайдошон мекунен бор бисёрай мисол шумо дар як навор нишон дода намешава шумо хуб ки биёен аз наздик тамошо кунен леки агар омада наметонен бинависен хичон шумода доставка мекунанд ана духтарако пояфзол тамоми намуди кросовкиҳои фасони хушрӯ аз 30 сомон сар мешавад то 140 сомона дар заракиц аксияи калон рафтистай духтаро нигоҳ куненда ҳамаш туркиян моделакоша як борак биненда чихе хушрӯвай иним нархошон аз 30 сомон то 140 сомонара ҳастай ҳам духтарона ҳам писарона ина моделакҳои беҳад фасонак пояфзол гирифтанӣ бошен ҳатман заракиц биёен назди кафеи суман даян духтарако ина диден намё 30 сомона на ҳамаш назди кафеи суман даян духтаро заракиц сари роҳ даян ба осонӣ пайдошон мекунен ира бинен охи чӣ хушрӯчаян иҷада 60 сума дора 70 сума 90 сума 80 сума ҳар хелаи нархош хулас ки аз 30 сомон сар мешава ина нигоҳ кунен макасимкои хушрӯ ина ёра бинен изичаву ҳарчи як ҳастай охи ина иҷада бо кросовкиҳо ҳастай ина рақамашон ҳаст дар рӯи экран барои маълумоти бештар муроҷиат кунен як бора гира биненак духтарако двойкаяй тройкай бош сумка доштай бинен чӣ хушрӯчаяй марҳамат спортивкаҳои фасонай бомбирай ина инҷа чизе ки мебинен аз ами размери майда сар карда то синфҳои 8-9 ҳастай ҳамаш да аксияи сифоиза рафтестай қариб ина ҳамаша арзон кардаган бори якум сорти туркӣ ана ин моделора бинен охи тройкачара и чанд сумай 200 сомонай аксия кати чанд сум меша 150 сомон марҳамат духтаро ҳама чишон арзон шудагиай заракитста метонен барои фарзандотон омада харидорӣ кунен рубашкачиҳора бинен охи 110 сомона аксия кати 80 сомона мана пахтагӣ тоза оригинал ана баъд костюмои джинс ҳастай джинсаку чандай хушрӯ аксия кати ана 230 сомон ана баъд иҷада бо ҳастай дига моделош ҳамаи борои заракиц оригинали туркияи духтаро бо як борак омада хитон дида муқоиса кунен баъд метонен ки харидорӣ кунен бовар кунен беҳтарин ина вариантако иҷада бисёра ина ёра бинен охи инами 205 сомон ая тройкачара диден аксия кати 180 меафта 170 меафта хулас ки бо арзон мешава ман авор доштум ина ва якора бинен 80 сомони теннискои фасони оригинали туркӣ мана бо арзон меша духтаро аз наздик биёен як борак ира сифатша бинен охи бачагиам бисёр доранд чӣ хеле гуфтем то синфҳои 8-9 ҳам ҳастай ина қисма бинен двойкачиҳошам ҳастай двойкаҳои зара оригинало хулас инами ҳамаш брендовии туркии оригиналай омада бо хитон тамошо кунен ман рақамошонам мемонам духтарако агар имконияти омада надошта бошен ку бинависен хичон дарава как доставкатон мекунанд
назди кафеи Суман даянд тамошобино. Марҳамат, Заракиц. Касе ки интизор буд ки Заракицда кай новинка мебиёяд, марҳамат, новинкаи фасон двойка, тройкаи хушрӯ, куртои аҷоибот фасонак духтаро турецки оригинал акция кати нигоҳ кунед. Инами 280 сомонай акция кати чанд сомон япа? 230 инам хеле нарху. Инай моделша нигоҳ кунед. Вай қай хушрӯча. И чанд пулай чанд мешава? 200 сомон я 160 сомон да метиҳад. Инами кадомеша мегирен ку ира бинен охи 300 сомон инами 200 сомон мешатуна. Марамат хели нарх ягон ҷода нестай ки бори оригинала анами қадар арзон кунантуна. Ина 160 сомон фасонира диден. Ҳамаш бренди Зараяй дар магазини Заракиц духтаро оригинал. Марамат омада бо ай наздик як бурак хитон бигирен. Ира якта мехарен ку чанқа кудактон мепуша шушта мепушен. Ҳичи намешава бовар кунен. Ана баъд ин моделако ҳастай и бо размери подростковидан мешада 170 будан 110 шидан 120 шидан. Мана марамат диден духтарако Заракицда новинка бисёр омадагай. Ба туфличаакора бинен ҳар хела бастаношка омадай, туфли омадай охи ҳам қач хушрӯира бинен нархо 75 сомон. Инаи чанд пул боша? Инаи ҳастай 110 сомон. Бо арзон меша. Чизе ки дидестен ку духтаро бо арзон меша. Бо сумучкошона бинен барои садигравак духтарона писарона. Хулас беҳтарин модело дар Заракиц. Баъд фатача мепурсен ку духтароҳо ҳастай фатачаошон. Ина биёен ҳамаша арзон кардаган нархҳои беҳтарин кати омада аз наздик тамошо карда харидорӣ кунен. Ина моделора бинен охи чӣ хел хушрӯай. 280 сомонай акция кати 230 мешава 220 мешава. Хулас арзони арзон. Мана ина модела бинен охи. Ина диден чӣ хел хушрӯчай. Беҳад фасонак. назди кафеи Суман даянд тамошобинони азиз. Заракиц мағозаи Заракиц. Мана интихоб бисёрай хубтар ин ки хитон омада аз наздик тамошо карда харидорӣ кунед. леки агар омада натонед ина бинависен шона бо пура мефаҳмонантуна. Ина духтарако сумучкои заказноитон омад. Сумучкое ки бисёриё гуфтанд ки бо кай мешава. Марамат Заракицда омадагай аз 25 сомон сар мешава. нигоҳ кунед ина моделако 25 сомон ана. Бинен чӣ хел хушрӯчаанд. Ана баъд ана ино фирминиёш ҳастай брендовиёш ё 65 сомонӣ. Марамат аз ина модел ҳаст. И модел ҳаст. Шанел ҳастай, Гуччи ҳастай. Агар бовар кунед ҳамаш пад брендай нигоҳ кунед. Бори туркиира бинен чӣ хел хушрӯай кудакона. Ина барои ин сумучка нагирифта бошен ҳатман анами нуқтаи савдо биёен Заракиц ё ки бинависен ку дар равакак хичон шумода доставка мекунанд. диден духтаро чӣ хел хушрӯай ҳамаш чӣ хеле гуфтум пад брендай ира бинен. шаишта фасонакаи шаишта фасон ина ёра бинен ранги калонода ҳаст ку ҳам хеле кадагиам. диден чанд расветка дора 65 сомонӣ. А 25 сомоношона ина ҳа духтаро нишон додум ку ина намуд 25 сомонай. Иҷада бо ина намуд ҳастай ёш бо 35 бафиктум. Ина бо 35 сомона доранд. Хулас ҳама намудуш ҳастай. Қай хушрӯа ина 65 сомоша бинен. Аҳамиятенда ҳамиш 65 сомош ҳамаш ранги сумкои духтарои калонда ҳастай ку брендо. Ранги ҳавайё кардаган мини версияша. Ана ин тарафдаям ҳамаш новинка ва якоша бинен. ҳамаи бори навай духтаро биёен. Омада наметонен нависен хичон доставкатон мекунанд. ина аз Заракиц метонен ҳам платяро арзон харен, ҳам сумучкаша падбор кунен, ҳам пойафзолам доранд. хулас ҳама чӣ доранд. ина баъд кепкои нав овардиям. диден кепкои хушрӯ овардиане. ҳозир сезони ҳамина омадагия. сезон шон омадай биёен харидорӣ кунен. назди Заракиц даянд тамошо. назди кафеи Суман даянд духтарако Заракиц. ина духтарако очкиёи новинка омадаи Заракицда ирқа формои хушрӯ. ина марамат кадомеша ки мегирен нархошон кудакиё аз 10 сомон сар мешава. чанд намуд кудакона ҳастай баъд размерои калон заноно нигоҳ кунед нархошон ай 40 сомон сар мешад то 50 сомона. қиматаш 50 сомонай. ира бинен чӣ хел хушрӯчае. доставка доранд духтаро марамат ман рақамашона мемонам дар рӯи экран. касе да доставка дар корай муроҷиат кунед дар равакак доставкатон мекунанд. назди кафеи Суман даянд духтаро рӯ ба рӯи ҳами кафеи Суман Заракицай духтаро. ира бинен чӣ хел хушрӯа инош пад брендан ҳамаш қимат хеле гуфтум нархаш
50 сомонай. Баъд медонен калготки омадагай барои кӯдако, чулки омадагай, голфи омадагай 15 сом, 20 сом, 25 сомон. Ина барои ид гирифтагӣ набошед, нависен даставкатон бикунанд. Беҳад хушрӯ нархошон ай бузур да бисёр чизошку ам ёра арзон ай. Марамат Туркияй ба борошон пинед ки чои фасон овардагиян, кепко овардагиян, шляпа, кепка кӯдакона, духтарона, писарона ҳама намудуш ҳастай. Биёен духтаро бо аз наздик хитон тамошо кунен.